Ассалому алейкум бародаро, касе ки намедона клуби амишенец гвале да киҷояй. Агар доятон боша я вақтор ресторани Кобул ва Душанбе буд. Инами дабар инами инамҷага барфои калон айсага истагидна. Инана истага ченгана цваля. Ай нами 46 дамашини мега ка да Кобул ва Душанбе бывший буда ганҷа даман ки мефуратуна ага биёем батли касе боша. Найҷа че? Ҷа китайская стена мега нами дома. Яъне нами рӯ ба рӯи нами дома. Хеле евача. Ништяк, шумо ҳамҷода ҳастӣ? ҳастам. Чӣ гап чапайдаи гап МБ чизет гуфтае? Ӯ МБ гашта мега ки умеди победарана ки мебарад Стёпа. Ма то ҳозира гуфти гапое ки Стёпара гӯш мекунам, то ҳозира гӯш кардесам репоша. Ма да як гап чударини маъқул шудак будак. Айтаги баҳри сиё яке мегӯя Марворид. Марворид, яъне сакровише. Да. Ту гуфтани ту сакровише? Шояд ман намегӯм ки ман сакровише. Ту боварӣ дорӣ ки I play off мегзарӣ? Ма чӣ хел гум така гуфти гапое ки як хеле баромад ки баъди рафтантам бояд бигам ки ҳами одам касе буд. Чӣ хел нафаҳмидам? Охи як хеле баромад ки меган агар ки боям ки додӣ дастойни бой додан. Что битара бад ёд кунанда бой додан дастойни бой додан дар кор просто так жертва шудан дар кор нестай ки бад бигам ки юна аму нестай ки на ю кариш када. Не, ма медонӣ барои чӣ хел гуфтесам? Ман медонам ту қати райдер батл каги. Вай туфта буд. Хеле розӣ ки ҳам туфтатарин батли ту буд. Розим вай туфта, ай туфта да туфта. Дигим туфтатарин батл қати Фирдавс буд. Ма мегам ки бо ба пастии рӯз ки 24000 просмотр гирифтае. бо ира бинем 24000 просмотр қати Фирдавс. Чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ кор кардани? Мехонем батл. Ту как батлер мебинӣ ё как дига чӣ? Как бетар? Хеле рэпер? Не, рэпер мебинам ки мама Ягон бор дар ҳафта ягон ҷо гирифтагӣ? Не. Чӣ ба? барое ки намедонам шояд ҳамчун бетлер мешинасам. Ту яъне ҳоз медонӣ футбол да трофей доштани зурай. Ту ҳами ба рэпера рэпҳафтаи трофей ҳисобай. Ту ягон трофей дорӣ? Шояд дошта бошам. Ягон бор ягон ҷо гирифтагӣ? Панҷум ҷо хатя, чорум, сеюм, дуюм. Ба фикрам гирифтагӣ будам. Чандум? Короче да ҳамун лига ҳамун чемпионат буд ку чандум ҷо гирифтагӣ будам маълум. Ана ака гӯш ка, ман тра як савол дорам. Ту мара гуфтӣ ки ман фаҳмидам ки чӣ хеле буда, ман фаҳмидам ду хидмат қабул кардан метавонам ака. Бале. Ку Ман фаҳмидам. чӣ гуфтанӣ буди ҳам гапида? Мон бачаҳако ҳам буфаҳмам ҳамин чиза. Ма рости гап як чира фаҳмидам. Ами соҳа як чизе ҳастай ки ай пушти и соҳа разбори ҷанг уқа стоит нестай хел бигирем. Барои чӣ? Бояд дар ин соҳа дӯстӣ бошад. Мумкин ма батл мегӯям ки бисёриро душман мекунам, не ки ин фикр хато аст. Батл душман намекунад. Мақсад батл дӯст мекунад одаморо. Ама гуфтаним ки ма гуфтаним мақсад Ти Хати Райдер роз дӯстӣ? Ман Хати Райдер дӯстам, вай Райдер. Значит батл дӯст мекунад. Батл дӯст мекунам. Хуршед қати ҳам дӯстам. Хуршед кия? Хуршед юна. Репрашт вай пиздес. Бачак гармӣ. Бачак гармӣ. Ман Хати вай гарен дӯстам. А Хати бедил дӯстӣ? Кирпичота гуфт ку биги кирпичотай кашта. Қати медонем студия SP рафтаг будам, ан ҳамун чен дӯст шудаг будам братан Қатиш. Ман рафтам худам даже қаш салом кардам, медонистам ки ман ниправ будам. Аммо олад фаҳм. Ту яъне бачаҳако тура медонӣ как чӣ мешиносанд? Как одаме ки хучаким ки метурушад. Ту ҳами мухлисоро чӣ мегӯӣ? Мухлисои муҳтарам. Мухлисои муҳтарам. Эмигрант чизе мехоҳад шумо да бига. Мухлисои муҳтарам ман ким ки нестам, ман ҷишни одаме ҳастам ки ягон кас дар кор надорум. Мисли пас касе ки метона раи худаш кад бура, касе ки дар ҳамин соҳа тонистак ҷои хича ёфтак ош шаваша. Касе ки натонистак шояд битона. Яъне ҳамин ҳафта ягон трек пафте? Не. Чӣ ба? Ӯ ҳафта пафтаг.
Hamı treki u haftaynaşa bacha akuma poyon silka da memnunum. Bedroyun guşkinin ve bedonum ki i bacha çkheli rap mekhona. A batlosha hamı prosta da YouTube zanen emigran. Khati rajdara tamashnak na khati firdas tamashnak na khati bedila tamashnak na. Kadom batlı tamashnak. Kadom bagufte kadom batlı dastoyni batlı. Ivan Khati kibud khati chi ay jalot khati batl zurb. Varozi решение судьи да. А уже да это цензура, знаешь, да когда гростига цензура да гарки цензура рисовать канал жалда будет, да когда ма гростига поки по решению судьи да уже Ничья да да. Ничья да когда дихе бгирем, не ки агар цензура жалда рисовать мекадан, дибил чамбор гуфидиа, не дибили чин рисовать на когда нагаре жалд автоматически уже паридаги будет. Как парит? Да, ты дальше рафти вай парит. Ма дальше рафтам вай парит главное, я ки ма дальше рафтам. Ты медонисти ки агар да хаму лига батлер ты як хаш намек зашти мотра да и батлер сол намек гирифте. Не. Немше бедон. Инам хели бад шарти мо ам хели бад. Охшмо чин шарта нагтен ки хели бад. Мо мам из-за того, что в последнее время я говорю результаты нормальные нам идут, порой вам гуфтум ки хайку био бгиремеш. Ами як ягон результати аҷоиб мета барое ки я рӯз як аз гуфт ки ами эмигрант ай соло кимчи ай реперай результат нишон одеса гуфтум хато мекунин у читка у чизоша бинин стили текст нависив ма то ҳозирам чени у треки мерамадурд ягон треки хид надидам чи ба да именно ами творчествои хидаш мешава фақат треки зурд ҳамуай дигар трекот чени у трекит зурд нест бачако силкаи трекшам да поёни да комментария мемонам гӯш кунед у як кешид братан эми бида чӣ гуфтанӣ эми бида гуфтанию эми бида ман бугум врод як группа будем я вақто да дорем я мо як группа будем анакма эми бида гап гӯш ки эми би ты гашти гуфти ки счопа трам мебра гашти гуфти ки счопа трам мебра ты пешай батл пешай аму чӣ меганам хеле нам варақчагирӣ ты мара гуфти ки қати ки мехоҳӣ батл кунӣ ман гуфтум ки рости гап ман мехоҳам ки қати счопа батл кунем ки штоби дастоини нишон тим ягон чизе ки бинанад чунки Стёпа ма из-за того, что не ки ма хад Стёпа душманом барои вае ки Стёпа просмотри хуб мебиёра аз амин сабаб ма гуфтум ки ма мехоҳам қати ҳам одам нишон дим чӣ хеле ки қати райдер ман нишон додаги будам хеле баъд туфтатарин чӣ хеле ки меган кормандои рептиҷи ма мехоҳам ки қати Стёпа ҳаму хатоге пеш кардаги будам исправит кунам всё а ты гашти гуфти ки қати Стёпа меғалти и гапа дуруст биромад ман намедонам ту чӣ хеле гапа гуфти ва и гап дуруст биромад не гуфтаним ту мегарди мегӯ ки ту Стёпа да бой метӣ бо як бори дига такрор мекунам шояд тай баҳри сиё меброя марворид баъд ту мегӯй ки ту зади хеле жеребёвка хита бироварди баҳри Стёпа да дониста ки уҷа да шнапсай навикай не уҷа да шнапсай карлионай кепасо азияй профессорай и қадар одамай ту просто гӯё ки аки тебе плевать да на них просто ту гуфти гапое ки ваёра чӣ намекунӣ да мақсад чӣ ба аки хича дим ҷумо наметонист бига ки хай Стёпара мезанам не ки интереснее да ту метонисти хита якум ҷо қадар одама ту зади омади таҷриба ту чӣ мегирифти хита якум просто ки радной ҷон ту хе зади омади изо кашди хита якум роварданда барои ки ҳамо мегуфтанд ки баъно элон ман рафта гӯ самовлюблённый ва самовлюблённый мегуфтанд короче эгоист яъне эмибира сабаби хича димҷо кардан ҳамин буд ки нахост ки халқуро ҳам хеле шиттат кунад мақсад ҳокаихта тариф мекунӣ ака май тарима мушкил надори хай мебинем вақтам намонда 4 рӯз пас ҳамаи чи аниқ мешавад ки уже якум паракияй дуюм паракияй да следующий этап хай тида барори кор мо боварӣ дорем ки ҳамин мақсад да ту мерасӣ ва тура минимум 150-200 ҳазор одам мебинад ки ту дастоини батлер будай тайёрта хушрубин мухлисот абишат ки ту дастоина битва мекунӣ ма абишат мекунам ки ма дастоина битва мекунам тамия дидесай ки пеши раҳи Стёпа да фақат нами препятствия ты 0 граммай навикай чтобы то финала брава
Там чи фикр дори? Степа мерава. Мешава батлерисо. Ты чи мегуи? Финала ки мегра, биста ки мегра? Да, зора саду саламаю. Чекай бugum братан, Акира гуфта намешава ҷа профессор Эмай мауда гарин буардурун Карлеонай. Бар Карлеон профессор уже да як-чор финал уже ишиша решат мекна. Профессор Эмай. Хай всё битва финалда аҷоибот мегзара. Шояд профессор Эм шава. Хайо фикри хубай бояд загадка монаи чиз. Хай трам накадиам хели ягон таблица накади хта ягон хатя сеим ҷо мемонди. Ма утари одам нестам ака ма дар мегум ку дар бад хатя ма одам да победа неважная ба худо қасам. Просмотр. Мужик, медонӣ мавози чӣ кор маъмул шид? Любой кас медонест ки барои просмотр хати Степа заданӣ ва ин чиза хитам гуфтесай, ман ба фикрам бисёри реперҳо ин чиза қоил намешаванд. Ман қоил мешавам, ман чӣ бугум охи любойш мебурад батл мекунам мега ки барои кайф ё ки реп мехонам мега барои кайф нест нач. Барои кайф кадеста мега чӣ ту мера менам мекини сумта просто так мети кайф мекини сумта дастат мегирам. Просмотр. Ту ягон сум додай бо? Не охи ҳами студияда запис мега ки барои кайф мехонам сумет ки кайф мекини сумети всё решено. Хай ту да барори кор бо мегумад хушруак тайёрӣ бин ки тра минимум 200,000 одам нигоҳ мекунад. мо дина дар бораи Степа чӣ кардем видео кардем фаворити батлери сол Степа аму коэффициенте ки Степа бомад 7 миллион просмотра яъне ҳеҷ ка нест ҳақиқа. Саломат бошӣ. Барори кор дарам Одна жизнь, одна любовь, одна вера, одна цель, один рывок, один шанс, один взгляд.